Ки ба ҳукми тақдир ва бо сабабҳои гуногун ба ин мавзеъ омадаанд. Ҳар кадом авлод аз миёни мардум бо номҳои умумии авлодашон ёд мешаванд. Тотаоиҳо аввалин сокинони деҳа авлоди тотаоиҳо мебошанд. Шояд номи кӯҳи Тотао аз ҳамин ҷо бошад. Онҳо аз рӯи сояи кӯҳи Тотао вақтро муайян мекарданд. Дигаре ғулбаҳо. Номи ин авлод аз исми паррандае бо номи ғулба гирифта шудааст. Дар ин номгузорӣ чунин нақл аст, ки дар аввали омаданашон ба Артуҷ онҳо дар мавзеи кӯҳанпушта, дар ҷои ҳозираи хонаи Олим Давлатов ҷой мегиранд. Субҳ фарзандони хонавода якҷоя дар чашмаи соқӣ дастурӯ мешӯянд. Ин ҳолатро сокинони асосии деҳа мушоҳида карда, чунин мегӯянд: «Ғулбекҳое бинед, дастурӯ мешӯянд». Бо ҳамин номи авлод ғулбаҳо мешавад. Ғулба номи паррандаест, ки сару баданаш сияҳчатобу гарданаш сафед мебошад. Фарзандони ин хонавода дар тан чакмани сиёҳ ва дар сар саллаи сафеди аз тибити буз бофташуда доштанд. Аз ин ҷиҳат сокинони бумии деҳа онҳоро ба паррандаи ғулба монанд карданд. Дигаре авлоди шовлиҳо. Решаи ин авлод бино ба қавле ба мардуми Ургут мерасад. Онҳо ҳамроҳи авлоди олимакоиҳо тақрибан 200-210 сол пеш аз камонгарони Ургут ба Артуҷ омаданд. Таърихи мазкур ба солҳои аввали ҳукмронии ургутиҳо дар Киштӯд, ки дар таърихи ҳамчун давраи ёву ёвигарӣ ёд мешавад, рост меояд. Чорум беочаҳо. Ин авлодро барои он беоча мегӯянд, ки баъд аз фавти модар ва зани дигар гирифтани падар, фарзандонро мардум бо ҳамин ном хитоб мекарданд. Асли ин авлод аз гузари шабмондаи деҳаи Негнот ба Артуҷ омаданд. Ба Артуҷ омадани ин авлод сабаби таърихие дорад. Панҷум носириҳо. Ин авлодро ҳамчун олимакоӣ ҳам ном мебаранд. Инчунин баъзеҳо авлоди мазкурро зоҳидиҳо ҳам мегӯянд. Дигаре похтакоиҳо ва надириҳову тӯпалангиҳо мебошад. Дар миёни мардуми Артуҷ таваҷҷӯҳ ба шеъру шоирии собиқии дерина дорад. Дар миёни халқ ибораи байт мондан машҳур аст. Масалан, фалонча ба фалонча байт мондааст, ки баъзе аз шеърҳои навиштаи шоирони деҳии Артуҷро пешкаши шумо мегардонам. Дар миёни кӯҳсорон деҳи зебо Артучам, чун нигини дасти ёрам ҳаст якто Артучам. Қуллаҳои барф пӯшад манбаи оби зулол, чашмаҳоят зарфишону нуроро Артучам. Мардумонат меҳнатию дӯстонат беҳисоб, хони эҳсонат кушода ҳамчу дарё Артучам. Пандҳои дилпазири мӯсафедони хирад доимо равшан намояд роҳи дилҳо Артучам. Нағмаи мурғи саҳар бар гӯш равшан мерасад бо садои кӯдакони булбулово Артучам. Ин ғазал омад бурун андар замири шоират, меҳри покат ҷовидон то ҳаст дунё Артучам. Шариф Исматӣ. Миёни кӯҳсорон чун нигинӣ, аё эй деҳаи зебои Артуҷ, сазад ҷону дили худро кунам ман фидои мардуми донои Артуҷ. Макони мардумони сарбаландӣ, фидои ҳиммати волои Артуҷ. Биҳишти гӯё дар рӯи олам, ба ҷаззобӣ ту беҳамтои Артуҷ. Ҳақдод Рашидов. Фасли гул омад, биё сайри баҳори Артуч аст. Хандаву шодӣ ҳамеша дар диёри Артуч аст. Сабзаҳои махмалин зебандаи кӯҳу даман, бас тамошогоҳи хуррам кӯҳсори Артуч аст. Андалебе хушсарояд мисрае дар боғи гул, чун гули бишкуфтаи ҳар гулузори Артуч аст. Мерасад аз ҳар тараф савту навои дилфиреб, савти хуш бишнав, ки аз чангу дутори Артуч аст. Чашмаи ният сафобахши дилу ҷони ҳама, чашмаи илҳоми ман аз чашмасори Артуч аст. Хотири пур аз фараҳ фармон ба сӯи боғ рафт, месарояд ӯ ғазал то дар канори Артуч аст. Фармон Аҳмадов. Миёни кӯҳҳо зебост Артуч, сурудбахши ҳама дилҳост Артуч. Нигини Тоҷикистон гӯямаш кам, нигину зеби ин дунёст Артуч. Фармон Аҳмадов. Дар саргаҳи обҳои зулол аст Артуч, ҳам меҳани мардони ҳалол аст Артуч. Дар қалби кӯҳистон чу гулдони азим, дар сояи Рабби Зулҷалол аст Артуч. Дар як дара бо кӯли калон аст Артуч, дар тозагӣ чун рӯди равон аст Артуч. Дар ҳиммату сарбаландӣ дар меҳани мо, ҳаққо ки дуюм боми ҷаҳон аст Артуч. Абдушофеъ Ҳамроҳзода. Баъзе фарзандони ба номи деҳаи Артуч ба монанди Шарифи Исматӣ, Ҳақдод Рашидов, Асрори Сомонӣ, Сафар Абдулло ва Фармон Аҳмадовро ҳамчун шоирони муваффақ муаррифӣ мекунем. Аз ҷавонон маҷмӯаи ашъори Туғрал бо номи Сувайдо ва аз бузургсолон дафтари шеъргунаҳои Қаюм Каримов таҳти унвони Дарднома ва усто Расулбердӣ Ҳақбердиев бо номи Ёдгори умр чоп шудааст. Манзур аз топонимияи Артучи калон ҳудуди ҷойгиршавии деҳаҳои Артуч, Мадовра ва Яккахона мебошад, ки ҳар се деҳаро дар якҷоягӣ чунин меноманд. Сокинони Артучи калон аз маҷмӯи чанд авлод ба ҳам омадаанд ва ба ин ҷиҳат худи мардум таваҷҷӯҳ зиёд доранд. Аз ин ҷост, ки дар низоми сохтори колхозӣ вақте ки гурӯҳҳои коргарӣ тақсим мешуданд, номи бригадаҳояшонро ба номи авлод меномиданд, ба мисли бригади Ғулбаҳо, бригади Шовлиҳо, бригади Камолиҳо. Албатта, ҳар кадом номи расмии ҷудогона доштанд, ки бо рақамҳо мушаххас мешуданд. Дар Артучи калон авлоди аз ҳама қадим тотавоиҳо мебошад. Пайдоиши табори Ғулба, ки аз мулки Ҳисор омадаанд, тақрибан бо таърихи Камолиҳо дар Яккахона мувофиқат дорад. Камол ҳам аз сарзамини Ҳисори таърихӣ аввал ба зери Ҳисор ва сонӣ ба Яккахона омадааст. Баромади авлоди Шовлиҳо ва Олимаккоиҳо аз Ургут буда, ба Артуч омаданашон ба солҳои аввали амирии ургутиҳо дар Киштӯд рост меояд. Асли табори Беоча аз мавзеи шабмондаи деҳаи Негнот буда, дар натиҷаи мухолифат бо мири Киштӯд ба Артуч омадаанд. Сокини аввалини Мадовра Сайёд аслан аз деҳаи Панҷрӯд будааст. Артучи калон аз назари ҷуғрофиёи таърихӣ ҷузъи миригарии Киштӯд маҳсуб мешуд. Муҳаммаднабии ҳокими Ҳисор бо ҳокими Уротепа якҷоя шуда ба муқобили хони Қӯқанд лашкар кашида ғолибият ба даст меоранд. Вай дар бозгашт музофоти Киштӯдро дар соли 1754 ба тасарруфи худ дароварда, мусобии Оллоҳёр ном шахсро мири Киштӯд таъин мекунад. Дараи Киштӯд дар он замон бо мавзеи хуби ҷуғрофӣ, обу алафи фаровон, чарогоҳҳои васеъ, заминҳои хушкишти кӯҳӣ, маъданҳои зеризаминӣ ва бинобар дар сари роҳи ҷодаи абрешим қарор доштан, таваҷҷӯҳи мардум, махсусан тоҷирону чорводоронро ба худ ҷалб мекунад. Муҳоҷирати мардум аз дигар минтақаҳо ба ин ҷо зиёд мешавад. Тақрибан аз миёни солҳои 1800 то солҳои 1810 вазъияти сиёсӣ, иҷтимоӣ ва равиши зиндагии мардум дар мирнишинии Киштӯд тағйир меёбад. Киштӯдро қавми ӯзбекияи Ургут ба тасарруфи худ медарорад ва ҳамин тавр то солҳои 1870 то омадани генерали армияи подшоҳии рус Абрамов Киштӯд дар тасарруфи Ургут боқӣ мемонад. Шодибек охирин амири Киштӯд аз қавми ӯзбеки Ургут буд. Дар солҳои 1868-1870 навиштаанд А. Раҳмонқулов ва Н. Мариншоев вазъияти сиёсӣ ва иҷтимоии иқтисодиёти Осиёи Миёна ба куллӣ тағйир меёбад. Дар соли 1870 Россия Осиёи Миёнаро тобеи худ мегардонад. Ин вазъият ба мардуми Киштӯд низ таъсири худро мерасонад. Мири вақти Киштӯд аз беандешагӣ ва бетаҷрибагӣ мерганҳояшро ба муҳориба ба муқобилияти экспедитсияи илмию ҳарбии русҳо сардораш генерал Абрамов дар мавзеи Ағбаи Говхона ба ҷанг сафарбар менамояд. Ҷанговарони русҳо беш аз 500 нафар буданд. Дар ин ҷанг аскарони мир шикаст мехӯранд ва роҳи гурезро пеша мегиранд. Аз ҳамин сабаб русҳо деҳаҳои Артуч, Мадовра, Яккахона ва Панҷрӯдро оташ зада қурғони бостонии Киштӯдро, ки 70-80 дар болохона ва таххона доштааст, абадан ба хок яксон менамоянд. Ҳамин тавр Киштӯд тобеи округи Зарафшон, марказаш дар Самарқанд мегардад. Баъд аз ин воқеаи таърихӣ дар Киштӯд тарзи ҳокимияти волостноӣ барқарор мешавад, ки аз соли 1870 то солҳои 20 асри 20 давом мекунад. Аз сентябри 1920 то сентябри 1991 деҳаҳои Артуч, Мадовра ва Яккахона ҷузъи воҳиди маъмурии Совети қишлоқи Рӯдакии ноҳияи Колхозчиён ва Панҷакент буданд. Деҳаи Мадовра нисбат ба Яккахона таърихи қадима дорад. Деҳаи Мадовра аввал дар пастии Султон ва Мундон пайдо шудааст. Марде бо номи Султон ё аз Самарқанд ё аз Ҳисор кӯчида ба Мадовра меояд ва дар ин мавзеъ хона бунёд карда чандин сол истиқомат мекунад. Тақрибан дар асри 12 бинобар вазнин шудани шароити зиндагӣ ва зимистони дуру дароз мадоврангиҳо ба рустои Сочаки Самарқанд кӯч мебанданд. Деҳае бо номи Сочак феълан дар Самарқанд вуҷуд дорад ва вақте аз пирамандони ин русто пурсон шавед, аз кӯҳистони Панҷакент кӯчида омаданашонро тасдиқ мекунанд, вале аз кадом деҳа ёд надоранд. Оид ба сабабҳои кӯчидани мардум аз Мадовра ба Сочак ҳикояте бо номи мурғи пакӯ вуҷуд дорад. Зимни ин ки ин ҳикоятро мардуми деҳаи Артуч ҳам дар мавриди ҳиҷрати баъзе сокинони нодор ба самти Панҷакенту Самарқанд нақл мекунанд. Соли 1971 сокини деҳаи Мадовра Бегназари Ҷумъа дар сари Мундон як кӯзаи мисӣ, 4 косаи сафолӣ ва як лаъли мисӣ пайдо карда ба осорхонаи шаҳри Панҷакент месупорад. Ин бозёфтҳо тақрибан ба асри 10 ва 11 тааллуқ доштанд. Бунёди деҳаи Мадовра имрӯз бо номи Сайёд алоқаманд аст. Сайёд аслан аз Панҷрӯд буда, таърихи муроҷиаташ ба Мадовра тақрибан ба асрҳои 15 ва 16 рост меояд. Сайёд ва Мулло ду додарон буданд, ки аввалҳо бо мақсади шикор ба Мадовра меомаданд. Заминҳои киштбоби деҳаи Мадовраро то киштӯдро тасарруф кардани Муҳаммаднабии Ҳисорӣ ҳамин Сайёд кишт мекардааст. Сайёд аз аввали баҳор ба ин ҷо омада, заминҳоро кишт карда, то охири тирамоҳ ҳосилро ҷамъоварӣ карда, барои зимистонгузаронӣ ба Панҷрӯд бармегаштааст. Баъд аз омадани ҳисориҳо Сайёд дигар ба Панҷрӯд барнагашта, дар Мадовра ба зиндагии муқимӣ сар мекунад. Мувофиқи ҳисоби Холиқназар Ҷумъаев аз Сайёд то аҳолии имрӯза тақрибан 11-12 пушт гузаштааст. Агар ба ҳар як насл ба ҳисоби миёна 40-50 сол ҷудо карда шавад, таърихи Мадовраи кунунӣ ба беш аз 500 сол рост меояд. Сокинони деҳаи Яккахонаро камолиҳо меноманд, яъне решаашон аз авлоди Камол ном шахс сарчашма мегирад. То омадани Камол ба Яккахона, ки тақрибан баъд аз соли 1754 ба вуқӯъ пайвастааст, Яккахона ҳамчун мавзеи хушбоду ҳаво ба сифати чарогоҳ истифода мешуд. Якмиёна фаробиҳо ҳам дар деҳаи Мадовра зиндагӣ карданд. Аз ҷумла дар бораи Назарали Фаробӣ нақл мекунанд, ки нахустин шуда дар Мадовра хонаи айвондор месозад. Ӯ дар Мадовра ба духтари Сайёд оиладор мешавад, вале соҳиби фарзанд намешавад. Бозпас ба Фароб мекӯчад ва дар он ҷо соҳиби писар мешавад. Ҳокими Ҳисор Муҳаммаднабӣ дар соли 1754 дараи Киштӯйро ба тасарруфи худ дароварда, мусобии Оллоҳёрро мири музофоти Киштӯй таъин мекунад. Мири нав ба яке аз мерганҳои худ Муллозиёи Конибодомӣ мулкеро аз мавзеи Мадовра инъом мекунад. Муллозиё ҳам муллои таълимдида ва ҳам мергани хуб будааст. Фарзанди ягонаи вай Амонбой ва фарзандони Амонбой низ аксар мулло, донишманд ва таҳсилкарда гузаштаанд. Бо истифода аз вазъияти таърихе, ки дар натиҷаи тасарруфи Киштӯд аз ҷониби ҳокими Ҳисор Муҳаммаднабӣ ба миён меояд, иддае аз чорводорони мулки Ҳисор ба Киштӯдара меоянд. Аз ҷумлаи чунин чорводорон бародарон Камол ва Ҷамол ҳам буданд. Онҳо аслан аз деҳаи Лаби Ҷай, ҳоло Лаби Ҷӯи ноҳияи Шаҳри Нав зиндагӣ мекарданд. Мири Киштӯд ба онҳо дар мавзеи чилдухтарони атрофи деҳаи Зери Ҳисор ҷой медиҳад. Камолу Ҷалол аз назари рӯҳӣ одамони хунгарм буда, аксар миёни ҳам дар муноқиша қарор дошта, илова бар ин бар рафтуои роҳгузарону мусофирон монеаҳо эҷод мекарданд. Баъд аз шикоятҳои зиёд мир яке аз бародарон, яъне Камолро дар мавзеи поёнтар аз қутани Калли Қурбон, ки ҳоло ин мавзеъ қисми шимоли қабристони Яккахона аст, ҷойгир мекунад. Камол ба ин ҷо бо аҳли оила ва баъзе наздиконаш меояд. Ба маҳзи соҳибмулк гардидан Камол бо деҳаҳои Артуҷ, Мадовра, музофотҳои Фону Фалғар ва Киштӯду Моғиён робитаҳои хуби дӯстӣ барқарор менамояд. Хонаи ягонаи Камол макони таваққуфгоҳи тоифаҳои гуногуни роҳгузарон, тоҷирон, роҳзанон, чорводорон, ҳунармандон қарор гирифта буд. Барои тоифаҳои мазкур хонаи ягонаи Камол ҳамчун мақтае дар сари роҳи гузар Яккахона номида шуд. Аз ҳамин ҷо номи деҳа низ Яккахона номида мешавад. Камол дар деҳаи Ревади ноҳияи Айнӣ вафот карда ва дар ҳамон ҷо ба хок супорида шудааст. Мувофиқи нақли марҳум Сӯфиев Равшан, Камолу Ҷалол аввали тобистон ба воситаи ағбаи уштургардан аз роҳи Кӯли Калон ба Яккахона меоянд. Камол дар Яккахона мемонаду Ҷамол барои дар фасли баҳор чорводорӣ кардан ба деҳаи Зери Ҳисор меравад. Аз Ҷалол як духтар ба Моғиён ва як духтар ба Ёрӣ меравад, ки дуруст аст. Дар Зери Ҳисор ҳоло авлоди ҷалолиҳо мавҷуд мебошад. Дар Моғиён ҳам гузари ҷалолиҳо ҳаст. Бино ба қавли Шариф Исматӣ, мувофиқи ривояти устод Бегмурод, валади Тағои Муродбой, таърихи Яккахона ба 350-400 сол рост меояд, чунки 13 насл сипарӣ шудааст. Имрӯзҳо сокинони деҳаи Артуҷ, Яккахона ва Мадовра байни ҳам робитаҳои наздики хешутаборӣ доранд ва маъракаҳои тӯи сур ва таъзияҳои онҳо бо иштироки ҳамдигар гузаронида мешавад. Дар гузашта тамоми фасли сол дар деҳаҳои Артуҷ, Мадовра ва Яккахона осиёби обӣ ва обҷувоз кор мекард. Осиёе ки солҳои пеш кор мекард, дар лаби дарёи Уреҷ, канори пуле ки ба самти Марғеб роҳ мебурд, ҷойгир шуда буд. Муддате дар ҳар се деҳа танҳо ҳамин осиёб кор мекард. Машғулияти асосии сокинони Мадовра ва Яккахона ҳам асосан ба мисли артучиён аст. Дар Яккахона чорводорӣ бештар ривоҷ ёфта буд. Чорводорони ҳалолкорӣ бо таҷрибае ба монанди Тағои Муроди Бек ва Ашӯри Қочар буданд, ки шумораи бузу гӯсфандони худро то ба 1500 адад расонида, миқдори зиёди асп ва чорвои калони шохдорро дар ихтиёр доштанд. Дар деҳаҳои Мадовра ва Яккахона, чунон ки дар боло зикр шуд, ҳам мардуми бумӣ, яъне сокинони нахустин, ва ҳам аз дигар ҷой омадаҳо зиндагӣ мекунанд. Охирин нафари омада Ҷумъаи Фонӣ аст, ки аз Фон омада дар Мадовра зиндагонӣ ихтиёр кардааст, фарзандони барӯманд тарбият кардааст. То соли 1973 дар Артучи Калон, яъне дар ҳар сеи ҳамин деҳаҳо, танҳо як мактаб буд. Хонандагони ҳар се деҳа дар мактаби деҳаи Артуш таҳсил мекарданд. Соли 1973 дар қисмати поёни деҳаи Мадовра ба гурӯҳи шогирдони деҳаҳои Мадовра ва Яккахона мактаби ибтидоӣ ташкил шуд ва Исматов Шарифмурод нахустин мудири он таъин шуданд. Мактаб ҳамагӣ 4 синф ва 2 муаллим дошт. Беков Мулломирзо ба ҳайси муаллим дар он фаъолият мекарданд. Ана, дӯстои азиз, ман боварӣ надоштам, ки дар як рӯз аз худи Вота баромада, сарсари кӯҳу қир омадаву аз Артуш фаромада, боз ба Кӯли Калон меравем. Ман ҳаминҷо як бародари азиз мо вохӯрда мондем, ҳамсӯҳбат шудем. Албатта, иҷозат гирифтам, ки навор карданро, борашон хело вазнин аст. Откуда вы сказали? Санкт-Петербург. От Санкт-Петербурга. Когда выезжали от Санкт-Петербурга? Сколько дней вы в Таджикистане? Я сегодня второй день только. А, второй день? Я ехал автостопом сначала. Хотел автостопом до самого Таджикистана. Но не получилось, пришлось полпути на самолете лететь. А первый раз в Таджикистане? Да. Никто не обижает? Нет. Очень нравится, очень хорошо у вас тут. Спасибо. У нас только горы. Да, это горы. Горы, да. Воды, дерево и все. Это то, что нужно. То, что нужно. Больше ничего не надо. Да, да. А этот... Нет, еще не все, еще гостеприимство есть. Спасибо. А этот, с какой-нибудь туристической компанией? Не-не, один. Один, да? Конечно. А не сложно вам здесь один ходить? Я не первый раз. А, не первый раз? Не первый раз в горах. А, только первый раз в горах. Таджикистан не первый раз, в горах не первый раз. Ага. А ночах где ночуете? Палатка вон у меня все с собой. А, и все есть, да? Конечно, да. Автономка. Никакого этот сложности нету, да, здесь? Не, нормально. Нормально. Сегодня хорошо, что погода это нормально. Если бы дожди были бы, это немножко сложнее было. Ну, чуть-чуть. Я недалеко отсюда живу. Вот сегодня решили, что это до Кули Калона идти, потом завтра до Алаудинский Кул, озера. Да, знаете, да? Вы уже по карту все посмотрели, да, наверное? Да, у меня маршрут свой есть. Я посмотрел, отметил себе, куда пойду. А сколько дней этот, собирались здесь остаться? Где-то, я думаю, в горах 9-10 дней, как получится. Да? А как вас зовут? Святослав. А, очень приятно. У меня Умед зовут. Это... Я был в Россию где-то 5-6 тому лет назад. Ага. А где? В Свердловском области был. Екатеринбург. Екатеринбург, да. Екатеринбурге был. Перед вам и перед зрителями этот, прошу прощения, что хорошо не могу разговаривать по-русски язык. Ну, достаточно хорошо получается, немножко. Окончание немножко поправить. Только окончание надо поправить, да? На 5 лет туда, в Россию, обучение, ускоренная программа. Спасибо. И все нормально будет. Вам горы больше нравятся или города Таджикистана? Честно, я думал, исключительно в горы здесь пойду. Но приехал в Душанбе, мне очень понравился Душанбе. Хочу еще раз туда попасть, поэтому при возможности тоже туда пойду еще. А там в Россию кем работаете? Программистом. О, я тоже. У меня тоже этот спецпрограммист, но не работаю программистом. Я этот снимаю на свадьбах. На свадьбах? Да. Понял, понял. Фотограф, фотограф, да. Так, Куликолонский, по-моему, там следующий, да? Или Алаудин? Я еще сам не знаю, поэтому вот у меня, я сам не знаю. У меня есть карта на телефоне, есть карта бумажная. Ага. Надо свериться. В голове пока не держу. Да, да. Так, понятно. Перерыв. Перерыв, да? Длинный темп, хорошо. Быстрый темп. Не, хорошо, хорошо. Легке. Мы тоже собираемся. Этот, как посоветуете другим, этот, другим россиянам, другим Туристам. Как в Таджикистан? Легко или сложного? Да что сложного? Нет, да? Отлично тут. Добрые люди. Спасибо. Тут гостеприимство прям очень хорошее. Сейчас вот шел буквально, довезли меня из Душанбе, я доехал по трассе. Угу. И потом, да, и потом пешочком до лагеря иду. Уже в 3 дома позвали, чаем поили, арбузом угощали. То в дорогу, на в дорогу, да, хлеб да. Держи. Короче, тут без гостеприимства точно не останешься. Да, да, да. Так. Люди добрые. Спасибо вам. А никто не обижает, да? Конечно, нет. Нет, да? Кто тут обижать будет? Добро Всё. пожаловать в Таджикистан. Спасибо. И вам спасибо тоже за этот, за так. Интервью. Интервью. Спасибо. Все, от души. Спасибо. Бебахшед нам, бародарам, ман он қадар наз намедонам русӣ. Агар хато кардам, агар Гадючка. Ой, ой, ой. Ой, нельзя, нельзя. Знаю, знаю, знаю. Гадюка? Вот Дани. Знаете, да? Вы-то, наверное, знаете. Вот рядом. Попробуйте. Класс. Как называется? А, не, попейте, попейте. Как называется у вас? Я не знаю. У нас такого нет. Нет, да. Да, да. Кислое молоко. Кислое молоко. Может, ряженка, я не знаю. Да, точно, ряженка. Ряженка, ряженка. Очень вкусно. Поменялись, скажи. Да, да. Камакак ёрдам кардем, бовар кунед, як ҳамроҳи хуб ёфтем. Ҳамсӯҳбат хостем, ки ҳамин бародара дар кӯҳҳо танҳо намонем. Тарафи кӯли калон гаштем. Гарчанде камакак дурам ки бошад, ба хулосае омадем, ки то шабам шавад рафта расем шуд. Манам борашона гирифтем камакак. Бо худо хоҳад дам ба дам хеле ёрдам кардаву кӯмак карда рафтан мегирем. Умед делает вид, что таджик, на самом деле турист приехал, я вот им экскурсию тут провожу, местный. Как? Я говорю, вот Умед делает вид, что местный, на самом деле приехал из России к нам погостить в горы, вот с рюкзаком идет, я ему экскурсию пойду. Да, да. Куликолон, озеро, говорю, сейчас зайдем. Умед, немножко осталось. Да, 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 да. Да, мы сами. Давай, давай. Да, да, Куликолона. Точно. Говорю же, дойдем. Не местный, не местный. Первый раз до Куликолоны. Дойдем, ничего страшного. Бачако, дар фикри ман, акои Умед камтун монда шуда истодан, аракун чӣ хел гӯем, дар рӯи виҷдони мардигарӣ хай рӯшон омода истодааст, ки ман ҳалок шудам гун, хай ҳалок шуда истодан дар фикри ман. Честно говоря, как удобно. Как удобно. Если разные, то больше устойчивость. Если одна, вот так вот, то сильнее толчок. Ниже взяться за палки. Вот смотри. Вот здесь можно брать. Так, так, так. Как удобно. Бовар кунед, аз рӯи танҳо аз рӯи инсонгарӣ мо ин корро карда истодаем. Боз хато нафаҳмед, ки турист инҳоро фиреб додаву бор карда истодааст. Мо маҷбурӣ аз дасташ гирифтем. Беҳад вазнин аст. А сколько весит она? 25 кило. О, 25 кило дар кӯҳсор, дар баландӣ вақте ки мебароед, ҳол он ки мо ҳамин саҳарӣ аз вота баромада омадагӣ. Хай акун вақте ки ин гаштанҳои ин туристҳое мебинед, гаштанҳои мо ҳеҷ чиз метобад. Ҳамин одам ҳоле 6 рӯза роҳро дар назар дорад. Барои ҳамин суханҳои қабеҳ нанависед. Ҳамчун инсонгарӣ кӯмак карда истодаем. Парвиз, чӣ хел вазнаш? Вазнаш на самом деле вазнин. Вазнин, а? Хай кор. Ҳозир рост шуд. 3 дня походишь, туристом будешь. Да. Очень приятно. Приятно, а? Наверное, он ошибался словом. Ну давай, сильно устанешь, я возьму. Нет, сейчас этот осёли приедут, догоняет. Пока слов подождем, уже вечер будет. Ну, ничего, я пойду, ничего, нормально. Нет, нормально, немножко, но немножко пусть. Ну, пусть, пусть, да, да. Да, пусть забирает. Почувствуй пусть. Да, да, почувствуй. Ваш боль. Не, нормально. Я думаю, весь вещи вы собирали с собой, да? Забрали с собой вот здесь шампунь. Этот видно. Да? Это не шампунь. А что? Это крем от загара. Я ж белый, сгорю нафиг вообще. А. Я из Сибири, вон кожа у меня, смотри, белая. Ага. А, вон копру. Вот мостик. А вы пока не пожалели, что приехали в Таджикистан? Нет, нет, я пока. Еще хочу. Да? Еще не прошел все горы, еще хочу. Дед, мо дар ҳамин Тоҷикистон истода баъзе кӯҳҳое надидем, баъзе минтақаҳое надидем. Ҳатто шӯхиомезона мегӯяд, ки шумо гӯё ки турист ҳастеду ман сокини Тоҷикистон роҳро нишон дода истодам. Ин камакак агар барои мо шармоварам бошад, дигар илоҷ нест. Бори якум бор ки омадем, ҳамин хелам мешад я. Қариб экран шикаст. Парвиз, ҳа? Ҳозир мегирам. Вай. Во! Вот это красота! Вот таких красок гор, наверное, нигде нет. Да? Потому что я на Кавказе был, в Грузии был, в Крыму был, Сахалин был. Таких гор нигде нет, только вот в Таджикистане. Да? Ну, да, да, цвет специфический. Красиво. Я же там, где вы сказали, я не видел же, я не знаю. Ну, не могу, не могу. Я был, говорю, как есть. А-а. Там тоже красиво, но здесь особенно. Парвиз, Парвиз. Айжгам, камтар. Хай, бо мо кити туристо. Мо бо да Артуш ге. Бо мо да Артуш. Бо мо да кули калон. Хай, бо да тамошо. Бо да тамошо. Ҳаққони азобам Парвиз неки? Ра урумичи ё намиҷими? Ҳаққони ҳалолаш бодам? Э, ба худо. Як бори вазмина бо мегӯяд ки 6 рӯз ман раҳ мегарам. Танҳо эй. Танҳо як худам хом мерам мегӯяд. Тамоми ҳамун таҷҳизоти хонааш барошта омадааст. А? Қариб ки ягон чи дар хонааш намондааст. Ҳамин шонаю, оинаю, тамоми чизе барошта омадааст. Як хан занг гӯяд. Хан занг гӯяд ки ҳама қара ҳамин ҷои тамошо мебиёд, мо акун нав омадем. Ҳай онҷо ки круг медодагим. Ну чё, ещё несёшь или меняемся? Тамом будагист, не, хе нагӯ мегӯяд. Ҳавосто намебро. Ба броде. Съемка разойти? Ага. Я видео созем, ки насам дар хушум биёд. Ҳоло бидигис кулкалон ҷо хушум кала? Сейчас поговорил, да, прям сложно. Я вспоминаю слова. Очень хороший. Ну, если хотите ошибались, извините. А наши люди такие, если сильно. Он может быть, если не был бы я. Шояд ки дар лаби кӯли калон ҳоло боз навор мекунем, аммо мо қариб ки расидем, аллакай ҳамун перевале ки ганда буд баромадем. Шумо як бор тасаввур кунед, ки мо дар як рӯз бо саҳари барвақт набаромадем. Соати 6:30 рӯз, ними рӯз аз офтоб задагӣ буд, дар гарму рӯз роҳ баромада буд. Дар як рӯз ҳамун наворе ки аз ин пеш мебинед, сайри кӯҳҳои Вота, ин бо ҳамун навор дар як рӯз аст. Бовар кунед, аз кӯҳҳои Вота баромадаю омада Артуча фаромада, дам нагирифта кӯли калон баромада мо расидем қариб. Худо хоҳад, 1-2 километри дигар, як перевалчи дига мебурем, мерасем. Тақрибан як соат дигар роҳ. То нарасем намемонем, рафта мерасем, худо хоҳад, худо хоста бошад. Ман фикр мекунам, ин бениҳоят як заҳмати вазнин буд, худатон ина хуб медонед. Ман фикр мекунам, мардуми Артуч ин чиза қадр мекунанд, дар тӯйҳои худ боз ҳам даъват карданро давом метиҳанд, поделиться мекунанд. Аз шумо беҳад умедвор ҳастам, бародарои азиз. Мана дида, шаб шудамон, бовар кунед, гарчанде шаб шуд, як илоҷ карда рафта мерасем, худо хоҳад. Мане ки якумин маротиба ин қадар зиёд роҳ гаштасем, як рӯзи дароз фақат роҳ гаштем. Аз 6 то 6, 12 соат. Соат чанд шудааст? Қариб 8:20. 8 маза кунем, шу ҳашту ним шудааст. 9:30 беам расемам ки так 13, 15 соат, 15, 15 соат фақат дар маза гурехт. Дига чикор кунем? Хай, саломат бошед, хешо, саломат бошедон. Ҳамсӯҳбат шудем бо пири рӯзғордиде ҳамин деҳа, 80 сол доштанд. Бо худтон як бор муаррифӣ мекардед аввал. Ман ҷӯраи Шералӣ, дар ҳамин қишлоқи Акахон таваллуд шудагӣ, селсовети Рӯдакӣ. 51 сол ҳамин ҳарди ҳамин се деҳба духтур будам, худам танҳо кор мекардам, фелдшер, акушер будам. Ин таърихаш ҳамин ки мана ҳамин зардоле ки дар ҳаминҷа ёни мо истодааст, бобои Маҳмуд гуфтани одам, вақте ки ман дар 20 будам, дар 102 даромада мурданд. Гуфтем ки ҳамин таърихи зардолаи мо ба гӯед. Гуфтанд ки бачи, ман ёд надорам. Ин таърихи 120 сола, 130 сола зардола мана хуш шудааст, ҳамин истодааст. Ин хонақое ки мебинед, ин хонако, бачим, ин бобои калону мою биби калону мо ҳардеш дар ҳамин хонако мурдагӣ. Ин хонақои охирон мо худомо бо обод кардем. Бобо биби мо аз Ҳисор, лаби қишлоқи лаби ҷай гуфтани қишлоқ тарафи Ҳисор ба, аз ҳамунҷа омада ҳаминҷа макон кардагӣ. Ҳамин барои ҳамин номи инҷа якка хона. Ин якка хона як хона будагӣ. Баъд ҳамин қатӣ бо як додарашон Ҷалол будагӣ, вай рафтагӣ зери Ҳисор, рафта вай кишудагӣ, макон кардагӣ. Бо хоҳарошон якташ Ёрӣ, якташ Мурғон рафтагӣ. Ба мана ҳамин кас ба набераҳо мана ҳамино мо шудим. Бо мана эру мана ҳамин қишлоқ ҳамеш дар ҳаминҷа буд, мана ҳамин пеш гирди масҷид ба буд. Ин масҷидам солҳои ҳамин тахмин 800 бино шудагӣ, 1800 бино шудагӣ. Баъд ҳамин одам мебиёд ва инҷа бобомо, бобо калон, ин қишлоқ вай мешуд. Вай ҳаме ҳами қишлоқ дар ҳами гирди масҷид буд. Ин хонаҳои ин баё баъд дигар шуд. Бо нисфи ина ҳамеш Душанбе рафту, Панҷикад рафту, Ленинобод рафту, ҳама ҷо тақсим шуд. Агар тақсим намешуданд, инҷо ҷо набуд. Инҷа ба мардак Камол гуфтани одам чорводор будагӣ. Баъд ҳамин молу ҳол доштагӣ, ба ҳамин макон кардагӣ, шудагӣ. Мана ин қабристоне ки дар инҷа поин ба ҳаст, болош қабристон, мо медонем не ки қабристон ин поина не, ҳамун бобои Маҳмуд медонистину, ҳамун яксаду чанд сола, ман 20 солагим баю, не, мо медонем ин қабристони кӯда, намедонем ки қабристони урусҳой аст, ини мусулмон аст, ини кин, мо намедонем. Қабристони мо мана ҳамин боло буд, мана ҳамту, мана ҳамту, баъд рафта рафта ҳамуро шуд. Мо аку диломо агар ин пур шуд, гуфтем, ина ронда як ҷаваз гандум корида бо қабристон кардани диломо, барои инки қабристона ҳамин 70 сол ки гузашт, бо ронеду кунед мумкин иҷозат. Бобомо Камол, Камол гуфтани ҳамун Ҳисор омадаги, уно Хеле вай шуда ҳамеро гузошта монда омадагӣ. Ҳозир ягон хел робита хешу таборӣ нестам бо ҳамун? Не, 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 не. Ин роҳе ки ҳозир мебинед, роҳи мошин шудагӣ, лагери артиш мерад, кӯли калон мерад. Пештар одамои Ҳисору Душанбею ин айни рафта ҳамту ин раи пештара бачу корвонраҳо будагӣ. Омадамон ҳамҷи хорафта хеста гушта бара рафта ҳамту гушта ағби вай қити Аловиддин қити гушта кӯли калон гушта, баъд сарбода қити гушта рафта ағба қити гушта мерафтанд. Бо ағби уштургардан қити мерафтанд. Уштургардан аст мани тарафи Вору? Не, ағби уштургардан аст тарафи мани ҳозир туннелкарии эро аст гӯ, ҳам ту гушта мерафтанд. Як қисмат агар зимистон набошад, тобистон мани ағби Вору бай қити мерафтанд. Чи болои Искандар қити кӯр қити гушта рафта меон, бобо додои мон рафта ҳамун айниҳою ҳамун тарафи вай намаку аз Самарқанд намаку чизи чора гирифта оварда зиндагиашонро мегузаронад. Саломат бошед. Ман як чизе ки барои ман ҷолиб буд, медонед, ман аслан бо мӯйсафедону калонсолон суҳбата бисёр дӯст медорам. Яке аз сабабҳое ки ман дӯст медорам, ҳамун давраҳои сахтию зория шумо ба чашми сар дидагӣ ҳастетонда. Бисёр боиси таассуф аст, ки дар айни замон бисёр неъматҳои Парвардигор, масалан об, табиат, дарахт, нон, ҳамин чизҳое ки Худованд офаридагӣ аст, поймол шуда истодааст, ношукрӣ зиёд шуд. Ба ҳамин хотир барои насли наврас шумо чӣ гуфтан мехостед? Ман аслан зид ҳастам ба ҳамун шахсое ки оба ифлос мекунанд, партовгоҳҳо дар зери дар даруни об аст, нонро зери по мекунанд, гандума қадр намекунанд. Камакакам бошад, аз ҳамун давраҳои гушнагиву сахтию зорие ки шумо дида гузашта будетон нақл мекардед, ки барои насли наврас ибрат шавад ҳамин чиз. Вақташ ба мо ман ҳамин гуфтам, қишлоқ ҳаминҷа ҳамин хел будагӣ, ман ҳамин раи корвонҳо будагӣ, меҳмонҳо овара сел мекардем. Дар вақташ нун намеёфтим, нун намеёфтим. Мо рафта аз тарафи Душанбе, аз тарафи Самарқанду аз Бухоро харқати вай гирифта меомаданд. Додо бобоҳои мо гандуму орду чиз гирифта меомаду инҷа бобо мисолига вай мебурданд. Як чиз мебурданд, китишки як чиз мебурданд. Мо аз ҳамиҷи соати 2 ё 1:30 шаб хеста пиёда даҳани танги Чашқат мегӯем, ғарби Чашқат, ана ҳамунҷо мерафтим. Ана ҳамунҷо болои кӯмур, кӯмури мошин Самарқанд мерафт. Самарқанд мебур, аз болои ҳамун кӯмур агар шофёрҳо иҷозат медод, сор шуда то Панҷаката мерафтем. Ҳамин колхозчиён ратагро пешро ҳамин кӯмуру бо ҳамин чангу чун қади рафта ҳамунҷоҳо бо мо хонда, мисоли гап, бо ҳамту меомадем. Дуюм ин ки нуни тоғрӣ намерафтем хӯрем. Ҳозир фаровон ҷое ки кӯна оба ифлос мекунад, ҳозир памперс мепартоду, чирка мепартоду, мисоли гап, мусираша мепартоду, рая танг мекунаду. Ино ин чӣ хел мусулмонӣ? Мусулмонӣ ҳамин ки агар ҳамин ҷо пештар солҳои пеш гӯштагӣ бошадам, ҳамин дастпахок кардан мумкин не дар ҳамун ҷо. Гуфтааст ки китоби Қуръон ба ки тарафи қибла туф кардан мумкине. Барои ҳамин ин чизҳои дар назар нама, мардуми мо мусулмон ҳасту муъминаш кам аст. Шукр кардан дар кор. Ҳамин як минуте ки мегузарад, шукри Худо ба шукр кардан дар кор. Ҳамун мардумои мо пештара ҳамин азобу оқибатҳо қати калон шуда, ҳамин нун ёфта рафта Ҳисору аз тарафи Душанбе аз тарафҳои ҳамун вай намак моранд. Ашту аз тарафи Хоҷа Муъмину ашту хароба ягир бор карда ҳамин саргардон шуда гирифта меомада. Ҳозир мебинӣ ҳама чиз фаровон. Ман худам ба ду чишм мехоҳам дидам ки магазини мардак ор харид, нархаша доду, гуфт ман ин 5 сум бурда хони ман ба те. Ин неъмати ноёб аз куҷо меёбем? Замина мо ҳаст, пиёз конец коред ва чи сабзӣ коред, качишка коред, ҳамеш ҳаме ҳамин корҳои намекунанд. 1 кило гӯшт 80 сум, вақташ буд момба 1 суму 2 суму 50 тин, 1 сум. Як тӯрбор 12 сум буд, 12 суму мо намеафтем ки ҳавай гирем. ҳамун чиза ҳозир ҳама чиз фаровон. Ҳозир хези хидмат кунӣ, хор намешӣ, карда мехӯрӣ. Сулҳ, ҳамин сулҳ бас боба, дига ҳеҷ чиза. Ҳамин мардуми мо ҳамин ағби анзоба гузишта истиқлол мегӯем, гузишта рафта чанд ҳазорҳо мурда тармоҳою барфҳо. Ман дидед 3 соат аз Душанбе ман худам рафта 2 ҳафта баъд Душанбе расидагӣ. Фаҳмидед? Ин чи ин фаровон шукр доранд дар кор. Ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмат Тоҷикистон мисол гап ба пеш, ҳама вақт илоҳим ба пеш шавад. Саломат бошед. Як ҷаҳон ташаккур. Ҳазор раҳмат. Бачаҷонам, мана ҳамин паи девол ораш меҳмонхона буд. Мо ҳам пештар ана ҳаминҷо мехондем. Меҳмонхона ба токҳои вай шишта, столу стул не. Дар токҳои ҳамин ба чи қасаба ҳамун мешиштиму дарс мехондем. Муаллими мо Каримов Қайим буд дар вақтҳою, бо аввал пешаш вай буд, Шоди Ризо буду вай буд. Гашта мактаб мана инҷа пае ки ҳозир ҷанозахона дидем ман инҷа. Ҳаминҷа мактаб шуд. Мактаб карданд, халқ ҳашар қатӣ аз боло санг омада рӯзи оди корҳои худо бумурам зада ҳамина майда кард. Ҳамин қимат шуд, ҳамун мактаба қимат кард, гашта бо ҳа ин тагҳо инҷа шибир таг аст, баъд ҳамунҷа як ангор буд, ҳамунҷа ба як хонаи мардагу мактаб кардиму, баъд инҷа бо Артуз ба мактаб рафтем. Ана ҳамин хел таърихи, ана ҳамин хел. Мо столи стул набуд, дар токчако мешистем. Муаллимо мевай мекард, даст мемунд, вай мекард. Бо кадом муаллимо буданд ки шуморо дарс гуфтагӣ номашон бигзор дар ҳамин навор дард шавад? Шоди Ризо гуфтани, Боймуроду Шамсиқул гуфтани, Қаюми Каримов Қаюм будаги, баъд вай буд. Ҳам мулло Абдурашид охирон омаданд дарс додагӣ. Ҳами одамои вай Қудрати мулло Қудрати вай буд, директори мо. Аз зери ҳисор буд. Баъд ана мино дарс додагӣ. Вақте ки мактаба санг пахш кард, ягон кас ҷароҳат надид? Рӯзи одиқ буд. Ҳеҷ кас набуд? Не, не, набуд. Рӯзи одиқ буд, ба майда шуд, ба рафтим бо хонаи амарде ки дига бо мактаб хондиму, бо вай кардем, бо кандану ва ин мактаба, ин мактабе ки ҳозир инҷа дидед, ҳамунҷа геологҳо кӯли калон вай волфрам кор мекарданд. Баъд ҳамуна кардану оно партофтан барафтан, ба мо мактаби ҳамунҷа барафтиму. Баъд ин мактаб мана ин 5 сола шуд ки ва чи каталог ми чи ваи ҳамин мактаби нава кардан. Бо артиша мактаби нав кардан ва ҳисоби вай мисол маориф пули хориҷа гирифтем. Саломат бошед. Саломат бошед. Роҳи сафед соғред, саломат расед. Ягон рӯз дар намонед, коритон ба бароша. Писарча чандта? Сета, худо шукр. Сеаш писарча. Се каш ҳадиса бас, дига накун. Ман 15 та бача доштам. Равзани чешуко кафамем. Дар омадагӣ? Гург ми? Гург. Ҳамин як 12-15 та буза ҳамин худ куштагию болои ҳам кардагию бо хескар бурум дорад. Ин солҳои наздик шудагӣ? Не, ин пештар. Пештар.